дар ноҳияи Шаҳринав даври ноҳиявии фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан баргузор гардид. Дар оғоз намоиши ҳунарҳои дузандагӣ, заргарӣ, гулдӯзӣ, кашидадӯзӣ ва дигар ҳунарҳои дастии ҳунармандони ноҳия ба маъраз гузошта шуд. Сипас аз ҷониби намояндагони Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия доир ба шарҳу тавзеҳи муҳтавои паёми президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус роҷеъ ба мақом ва манзалати занону бонувон ва ҷойгоҳи зан модар дар меҳвари паёми навбатии сарвари давлат изҳори андеша карда шуд. Вобаста ба пешгирӣ аз омилҳои номатлуб дар байни занону бонувон, баландбардоштани тарбияи ватандӯстию ватанпарастии онҳо, ҳифзу эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, аз худкунии донишҳои замонавӣ, фаро гирифтани духтарон ба зинаи сеюми таҳсилот, пешгирии зӯроварӣ дар оила ва пошхӯрии оилаҳои ҷавон, тарғиби фарҳангу либоси миллӣ ва дигар масъалаҳои муҳимро ба бонувону фаъолзанони ноҳияи Шаҳринав фаҳмондадиҳӣ намуданд. зикр гардид ки баргузор шудани фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан ба эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла чакандӯзӣ ва бештар муаррифӣ кардани ин навъи либоси миллӣ ба ҷаҳониён заминаи воқеӣ фароҳам меорад. гиромидошти ин арзиши асили фарҳангӣ, тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, баландбардоштани эътибори нақшу нигор, сӯзанидӯзию гулдӯзии матоъҳои миллӣ ва намоиш додани ҳунарҳои волои тароҳону ҳунармандони ватанӣ аз ҷумлаи ҳадафҳои ин фестивал ба шумор меравад. ҷиҳати иштироки фаъолона як қатор ҳунармандон ва занону бонувони ноҳия инчунин ба ғолибони даври ноҳиявии фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуданд. дар интиҳои чорабинӣ барномаи фарҳангӣ бо суруду тарона ва рақсҳои дилнишин пешкаши аҳли толор гардонида шуд.